навори рақси як донишҷӯ на танҳо ба дӯстону ҳамсабақонаш дастрас гардид, ҳатто ба хонаводаи ӯ рафта расид ва бародараш қариб буд ки ӯро аз таҳсил боздорад. ҳарчанд ин духтар пофишорӣ мекард ки дар он саҳна ӯ нест, аммо бародараш бовар намекард. шукр ки бо кӯмаки ҳамсабақаш ӯ тавонист исбот кунад ки навор аз тариқи барнома сохта шуда дар он танҳо чеҳраи ӯро истифода бурдаанд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксу наворҳои шахсиятҳои машҳур бо садо, симо ва ҳаракатҳои гуногун нашр мешаванд, ки дар назари аввал онҳо ба чашм ҳақиқӣ ба назар мерасанд. дар ин навор ҳунарманди машҳур Леонардо Ди Каприо дар бораи асъори 100 рубляи русӣ ҳарф мезанад, ки ин навор ба навори аслӣ шабоҳат дорад. дар ин тасвир бошад, футболбози машҳур Кристиано Роналдо дар назди хонаи Каъба нишон дода шудааст. пас аз пахши ин тасвир, корбарони интернет дар шаҳр барои исломро пазируфтанаш таҳсин мехонданд. оё шумо ҳам бовар кардед, ки ин аксу наворҳо аслӣ ҳастанд? дуруст, онҳо аслӣ нестанд. чунин тасвирҳо тавассути технологияи дипфейк сохта мешаванд. шояд ин мафҳумро бори аввал мешунавед. ин технология соли 2014 аз тарафи ихтирокор Ян Гудфеллоус барои эҷоди аксу наворҳои қалбакӣ сохта шудааст. қаблан дипфейк танҳо дар филмҳо истифода мешуд, вале дертар истифодаи он барои тамоми корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дастрас гардид. имрӯз барномаву сомонаҳои махсус чунин аксу тасвирҳоро ба таври худкор танҳо бо ворид кардани дилхоҳ акс эҷод мекунанд. агар аз як тараф истифодаи дипфейк дар филмҳо зарур бошад, аз тарафи дигар дастрас будани он барои тамоми корбарони интернет мояи нигаронист. ин имконият медиҳад ки ҳар шахс дилхоҳ аксу навори қалбакиро сохта нашр кунад. бо истифода аз ин технология одамон метавонанд шахсиятҳои сиёсиро барои мақсадҳои худ истифода баранд, вале барои бинандаву шунаванда фарқи росту ботил душвор хоҳад буд ва онҳо метавонанд ба ин наворҳо бовар карда дар асоси он барои ояндаи сиёсии кишварашон тасмим бигиранд. масалан соли 2019 дар интихоботи Британияи Кабир рассом Билл Постерс як навори тақаллубиеро нашр кард ки дар он Борис Ҷонсон, роҳбари ҳамонвақтаи ҳизби муҳофизакори Британияи Кабир, гуфта буд ки британиёҳо бояд ба Ҷереми Корбин, роҳбари ҳизби либералӣ, ки рақиби ӯ ҳисоб меёфт, овоз диҳанд. Friends, I wish to rise above this divide and endorse my worthy opponent, the Right Honourable Jeremy Corbyn, to be Prime Minister of our United Kingdom. дар навори дигар Владимир Зеленский, роҳбари давлати Украина, аз низомиёнаш даъват мекунад ки силоҳҳои худро ба замин гузоранд. Я змушений приймати складні рішення. пас аз санҷиш маълум гашт ки ин наворҳо аслӣ набуда тавассути технологияи дипфейк сохта шудаанд. дар охир барои шумо истифодаи чанд манбаъро пешниҳод менамоем ки ҳангоми пайдо шудани шубҳа бобати акс ё наворе онро метавонед санҷед.